3 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷараёни марҳилаи дуюми корҳои сохтмонӣ дар роҳи Мошингард аз дарвозаи ғарбӣ то маҳаллаи Чортут дида намуданд. зимни шиносоӣ бо лоиҳаи роҳи мазкур ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки корҳои сохтмонӣ дар роҳи Мошингард аз дарвозаи ғарбӣ то маҳаллаи Чортут соли 2024 оғоз гардида буд. паҳноии ин роҳ 50 метрро ташкил дода аз 8 хати ҳаракат дар ду самт иборат аст. пиёдароҳҳо як пул дар болои канали Ҳисор бо дарозии 37,5 метр, гузаргоҳ аз болои роҳи оҳан бо дарозии 175 метр, ду гардиши нақлиётӣ ва шинонидани дарахту бутаҳои ороишию сояфкан дар ду тараф унсурҳои асосии роҳро ташкил медиҳанд. шумораи муҳандисону коргарон зиёда аз 200 нафарро ташкил дода, онҳо бо истифода аз 44 техника ва механизмҳои пуриқтидори роҳсозӣ барои босифат ва тибқи нақша сохта ба истифода додани роҳ ба таври шабонарӯзӣ фаъолият карда истоданд. мо ҳозир мана 2 смена кор карда истодем, мо шабрӯз талош карда истодем ки мин роҳ тезтар барвақтар тамом шуд, мушкили мардум осон шуд. роҳи Мошингард аз дарвозаи ғарбӣ то маҳаллаи Чортут қисмате аз роҳи ҳалқавии атрофи пойтахт буда, барои кам кардани шумораи зиёди воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои асосӣ ва пешгирии танбашавии нақлиёт дар шаҳр пешбинӣ шудааст. роҳи автомобилгарди мазкур роҳи давродар буда, баъди пурра сохта ба истифода додани ин роҳи автомобилгард сарбории ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар дохили шаҳри Душанбе кам карда шуда, воситаҳои нақлиёте ки аз самти ноҳияҳои тобеи марказ барои ҳаракат намудан ба самти вилояти Хатлон, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон метавонанд ба дохили шаҳри Душанбе ворид нагарда аз роҳи давродар истифода баранд. баъди ба истифода додани ин қитъаи роҳ, мошинҳое ки аз водии Ҳисор ба самти шарқу ҷануб мераванд, дигар аз роҳҳои дарунии пойтахт намегузаранд. тавре ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, дар идомаи лоиҳаи роҳи Мошингард аз дарвозаи ғарбӣ то маҳаллаи Чортут бунёди корҳои сохтмонии роҳи дусатҳа низ бо дарозии 67,3 метр, ки аз 4 хати ҳаракат дар ду самт иборат мебошад, бо маром ҷараён дорад. масофаи умумии роҳи Мошингард аз дарвозаи ғарбӣ то маҳаллаи Чортут дар маҷмӯъ 9,2 километрро ташкил дода, ҷавобгӯи стандартҳои байналмилалӣ мебошад. марҳилаи якуми роҳ соли 2023 дар масофаи 5 километр ба истифода дода шуда, марҳилаи дуюм ва сеюми он ки 4,2 километрро ташкил медиҳад, тибқи нақша бояд то соли 2027 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. айни замон корҳои сохтмонӣ ба суръати баланд рафта истодааст. дар сохтмон зиёда аз 200 коргар кор карда корҳои сохтмонӣ дар ду баст монда шудааст. лулаҳои оҳану бетонӣ ва новаҳои оҳану бетонӣ ки сифати баланд доранд, мо аз корхонаи худ истифода мекунем. сохтмони мазкур аввали 2024 сар шуда то охири 2027 ба анҷом расид, аммо мо ба нақша гирифтем ки то охирои 2025 ёки июни 2026 сохтмонро ба анҷом расонем. дар маҷмӯъ дар масири ҳалқавии бунёдшаванда ки дарозияш 18 километр аст ва дарвозаи ғарбии пойтахтро бо дарвозаи ҷанубии он бе даромадан ба дохили шаҳр мепайвандад, ду пули мошингузар ва як эстакадаи бисёр сатҳа низ бо меъёрҳои ҷаҳонӣ сохта мешавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои истифодаи самаранок аз имконияту шароитҳои мавҷуда, тезонидани корҳои сохтмонӣ ва пеш аз муҳлат мавриди баҳрабардорӣ қарор додани роҳи мазкур ба муҳандисону роҳсозон дастуру тавсияҳо доданд. ба ҳамин монанд ҳоло дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ сохтмони иншооти зиёди иҷтимоию хизматрасонӣ вусъат дорад, ки ҳадаф аз роҳандозии ин тадбир баландбардоштани сатҳи иҷтимоиву иқтисодии аҳолӣ, таъмини босифати хизматрасонӣ ба меҳмонону сайёҳон ва муаррифии урфу одат ва фарҳанги қадимаи миллати тоҷик дар арсаи ҷаҳон мебошад.